ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар назди бозори Корвон қарор дорем, ноҳияи Фирдавсӣ. Аз ин тараф худи бозори Корвон, дар инҷо бошад нуқтаи фурӯши сӯзишвории Газпром ва аз ин тараф роҳ ба сӯи дарвоза пости Чимтепа. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст, назди масҷид. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин бинои навастройкаи сеошонага ҷойгир аст, дар якумошонаш. Мана ҳамин хона мебошад. Дар таги зинапоя якумошона кладовка ҳаст, аз ҳамин хона мебошад дӯстони азиз. худи хонаи фурӯшӣ ду хонага бо масоҳати 41 метри квадратӣ дар якумошонаи бинои навастройка. Хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. якум ҳуҷра, ҳоҷатхона ва ҳаммом, ошхона ва дуюм ҳуҷра. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. хона дӯстони азиз бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. ман ҳамин телевизор меистад, аз қафои парда боз кондитсионер аст ва ям меистад. хулас чизере ки дар навор мебинед ҳамааш меистад. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. хона мехаред, медуред, зиндагӣ мекунед. дар инҷо ҳуҷатхона ва ҳаммом, хона бо барқ ва об таъмин мебошад. ва дар инҷо ошхона. ошхонааш треза дорад. ҳамаи трезаҳои хона панҷара часпондагианд ва хона панлатсани духонага мебошад. яъне дар умум седа треза дорад. хона дар ноҳияи Фирдавсӣ дохил мебошад дӯстони азиз, наздики бозори Корвон ва назди масҷида ҷойгир аст. ва ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. нархи хона бошад 350 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳар ду рақам ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ду хонага 41 метри квадратӣ дар якумошона бо таъмири хуб ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. марҳамат ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.